Ассалому алейкум тамошобинони азиз ва подписчикони меҳрубон. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. Видеои имрӯзамона аз берун оғоз кардем. Мо дар соат 1 обеди, ҳаво камтарак гарм. Чанд рӯз шуда буд ки камтарак камнамо шудем, видео накардем. Аз сабабе ки Мансур камтарак маззаш гирехт, больница бурдем, барои ҳамин видео камтарак шуд. Вақтам гӯем набуд. ҳозир иҷа боша Мансур касини магазини пеши хонамон маҳсулотҳои торта хариданӣ мерем. Иншоаллоҳ имрӯз нақшаҳо бисёр ҳастай. Торт мепазем, бо камтарак меҳмон дорем ва шавҳармам 1-4 рӯза шаҳри Сеул командировка ай тарафи коршон рафтагиянд. Хулас намхелӣ дӯстони азиз то охири блог бо мо бошед, тамошо кунед. Иҷа боша пеши магазини хонамон намхел кам аз мондагӣ либоси мардона распродаж аштай. Нами пеши дари магазин да намхели бо нархи дастрас футболка бо спортивка ва ҳамхел чизои фақат мардона. Намхел ҳозир магазин медроем. Ина Мансура бинен пешаи ман давида медроя. Вақти магазин дроя тамоман коляскада намешинам, хе давида карда аввал пеши бозичаҳо ва бо намуҷа якта аквариум мондагӣ, намуҷа пеши аквариум мерава моҳиё. намхели дӯстони азиз тамошо кунед магазини Кореяи Ҷанубӣ. бисёриҳо савол дода буданд ки дар бораи нарху навошам гап зан. нарху навош мисол чӣ хелай арзонай қиматай гуфта. Насиб иншоаллоҳ ояндада ҳатман мешава. нарху наво бигем хо қимат нестай, хай сабзавот мевагӣ хеле камтар қимата ё не ки ҳар хел мисол як хел вақт мешавад ки арзон мешава, ҳаваям сезон дора. як хел вақт мешавад ки арзон, як хел вақт мешавад қимат. намхели наиҷа боша ҳар намуд каструлкаву намхел бигем посуда. Анаи намуд телефоно бинен ҳолиам будай. намхели домашни телефоно тоҷикистонам буд, иҷа дам ҳолиам будай. намхел нахели декчаҳои майда каструлка гӯем. хеле чанд намуд размер дора. бо наи тарафушда посудаҳои вай чӣ мегӯянд одноразовӣ. анаиҷа боша дӯстони азиз мевагӣ анорам буромадай беҳад қимат. як донаш қариб ки як 50 сомони тоҷикӣ худмон мешавад. ана ангурам беҳад қиматай бигем ҳамин 70 сом ё ки 80 сомони тоҷикӣ. ба нархи худмон ҳам қадар мешавад. анаиҷа боша дӯстони азиз шафтолу. нархи шафтолурам беҳад қимат 29 000 корейский, қариб ки 300 сомони тоҷикӣ. қариб 300 сомон. анаиҷа боша ира бинен ман Мансура 1 минут гум кардам, 1 минут чашмам дикар ҷуда ғалтид. намхел давида омадай пеши бозичаҳо намхел бозӣ кардистай гӯё ки да ягон лимпопо боша намхел бозӣ кардистай. не кае ки неми магазин дуромад бе бозича намедроя. ягон пуфака ягон бозича гирифта баъд меброя. 대학생이 7,980원씩 드리고 있습니다.
자, 바나나 지금 필요하신 분들은 지금 오세요. 직원 있을 때 오세요. 직원 있을 때. 저기 바나나 하나 주시면 좋을 것 같습니다. 하나 주시기 바랍니다. 네, 감사합니다. 자, 반짝 세일 한번 더 드리겠습니다. 자, 반짝 세일로, 자, 지금 오시는 분들, 자, 반짝 세일로 무화과, 자, 무화과. 자, 무화과 요 9,900원짜리 5,000원 드리겠습니다. 각각. анаиҷа боша дӯстони азиз, мо омадем хона. намхел камтарак шӯрбо дохтам, гӯшти гов кати ба дар нушта як тамха гӯшти мурғам дохтам ки вай мулоимакай мансур нағз мебинам мехӯра. намхели аввал вай чӣ мегӯянд гӯштша дохтам камтар ҷӯшӣ, баъдан ҳозина ва как маҳсулоташа дохтам, ҳоли ба ҷӯш наомадай. намхел шӯрбоя мемонем, майда ҷӯшидан мегира. ман боша аз қафои пухтани торт боз ягона муд салат мешам. чӣ хеле ки гуфтам меҳмон дорем, вай дугонаҳомон мебиёянд. насиб иншоллоҳ шаб ҳамиҷадаянд. ҳама каса якҷоя хоб мерем. чӣ хеле ки гуфта будам, дадаш нестанд, командировка рафтагӣ. дугонаҳом боша ҳамроҳи ма. намхели дӯстони азиз, иҷа боша вай хамири тортам омода кардам. намхел 6 дона тухму, 1 стакан шакар, 1 стакани дига асалам месӯзонем, разрыхлител, баъд мастка, намхел чизо. агар хоҳем тайёр кардан, видеои пешниҳои ма бинен, ҳатман рецепташ ҳастай, омода кунед. беҳад торти бамазза мебиёя, осонак, камхарҷ, ҳам хеле торти бигем вай нестай, нозук нестай, ба мисли бисквит ки бисёр зани тезтарак пази ки безеб набиёя гуфта, хеле нестай. маҳсулотро якҷоя мекунем, мешаки мепазӣ. дӯстони азиз, наиҷа боша коржикои мо тайёр шидан. ма лакай пухтам шон, айнамҷа як 8 дона тайёр кардам. камтараки ина ордам дида мешава, не ки катина хеле шоткача тоза мекунем, мерава, ягон чиз страшне нестед ки. намхели коржико тайёр, я 8 дона пухтам. ҳозир боша боз аз қафои тайёр кардани кремаш мешам. кремша кати молоково, маскаво, қаймоқ намин чизо кати тайёр мекунам. бо насиб иншоллоҳ вақти крем кардан нишон медиҳем. агар ки даруни креми мода ҳозир 1 дасткушонка, 200 грамм маска, баъд 1 стакани калон қаймоқай, ҳозир камтарак сустай, хелигам мезанем, сахтак мешава, баъд тайёр мешава. ин ҳамун торти ки ҳозир пухта мешава. кати креми заварноям тайёр кунем, беҳади баъд бамазза мебиёяд. чем қаймоқ ба заварной хушрӯтар мебиёяд, не ки камтарак қинай корош. ма ба ҳами қаймоқи тайёр мекунам. аввало боша фақат ба креми заварной мекардам, ҳозир боша ҳами қаймоқ кати мекунам. инам хеле дӯстони азиз, холас вай мекунем, крема ки тайёр кардем, баъдан хеле коржикода мешакем.
دوستان عزیز اینجا باشه مهمونای ما آمدن و ما یک جای حاضر یک شکروبی چیست تاجیکی با طبق چوبی تاجیکی چخلی که میبینین تیار میکنیم. باز فتیرم کردگیم اینجا باشه کودکانم خیلی بازی کرده استن. ما باشازی سلاد میکنم. خیلی محصولات های شکروبا همه میتونه همه تیار کردن میتونه، فقط که ماده زلین نیسته ما باشه نمی چیزا که تیار میکنیم. بعد کефір اینجا چکای تاجیکی نیسته ما کефір کسی تیار میکنیم. کефір در کمترک آب میدازیم سوسترک میشود بعد آماده میکنم. خلاص این ها شکروبی مورم تیار شد. نم خیلی اپتیت نیتوفته است.